чанд кашида буд ки дили моҳӣ фарел мекашид. имрӯз дар айрогрил тайёр кардам. рости айрогрил хеле харидагим рост аҳамияташ намедодум, лекин беҳад зур буда. ами чизҳоро бе ягон руған метавонӣ пухта. картошка фри бе руған, тухм бе руған, моҳӣ бе руған, ҳамаи ҳамиро метавонӣ ки бе руған барои саломатӣ бо режимҳои худшадора идеални тайёр мекунад, бениҳоят фоидаи зур. ва пеш аз оне ки имрӯз давоми қиссаро нақл кунам, апа ухаро мехоҳам аз шумо эҳтиромона хоҳиш кунем ки вақте ки видеоро тамошо мекунед, ҳатман комментария бинависед ва лайкохтона бумонед. шахсоне ки дар каналои ман подписатсия кардаги нест, ҳатман подписатсия кунед ва рақамҳои ватсапи ман ҳамин яктаҳай +7 953 79 16 74 танҳо барои занҳо, танҳо бо занҳо кор мекунам ва дар ширкати Faberlic барои амка иам пешаки бугум ки ма дига ягон сайти дополнительный надорум. Последнее время бениҳоят занҳо бисёр шикоят мекунанд ки мо нависем дигар кас биромад, мо нависем дигар кас гуфт, ин амаш мо даже номерои телефонам гуфтам. дар видеои гузашта буд комментариҳое ки ой Саида, то чуа дурӯғ мегӣ, ҳози мо дар хеле замонаи зиндагӣ надорем ки кӯдакои мо навбатдор бестанд, ҳамаи мактаба уборщица дора. ва буд зане навист ки ҳамихали ситуатсияи хадада ма ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Россия ғалтидам. мактабои мо мактабои хали бигем луксовии Москваи президентский нестае ки уборщица дошта бошад. дора уборщица фақат калидорора мешуванд. барое ки синфора бушуванд, синфода ҳар рӯз талабаҳо навбатдор местанд. талабаҳо пол намешуванд, просто ҳами меруванд барое ки дист менаҳад дар ҳамон синф мехонанд ва устолои ҷобаҷо мекунанд. биёен ака ма чӣ гап шид. хулоси гап, вақте ки ман заявление навистам, заявление мара қабул карда завчи мактаб. маълимаро ман хостум ки умуман ай ҳамин мактаб бигиранша. аз сабабе ки дар мактаби мо маълима камай, ин корро гуфтан наметавонем карда, фақат метавонем ними оиликша минус кунем ва ҳар сол муаллимаҳо дар премия метиҳанд. ай премияш яъне ки чӣ хеле ки нами Faberlic дам ягон каса перерегистрация мекунӣ, компания штраф мекунад. перерегистрация ин строго запрещено. ами корҳои любой ҷо условия худша дорад. баъд рости бои истодум, ай фикрам гаштам. баъзеҳо нависта ки ма айтанте мебудем маълимаро чум чӣ кор мекардам, ҳеҷ гап надора. ма чашмам ҳӯшид, зато ма баротса кардам, расидам. ҳамон рӯз ма гудак ма ай ҳамон синф гирифтам. ма гуфтам дига ин маълима талаба бачаи мара дарс намедиҳад, дига кораш надорум. нахостум ки оиликша минус кунам, премияша бигиранд. аз сабабе ки ма якум одам набудам, ма чорум панҷум одам будам ки ҳамихел жалба мекардам, премияша минус кардан ҳақиқатан. вақте ки кӯдак дар ай ҳамон синф мегирӣ, дар директор заявление менависӣ, в течение 2 ҳафта заявлението дар рассмотрение мерава ва оё ки дар ягон синфи дига бигиранша ё нагиранша. лекин дар ситуатсияи ма кӯдаки ма 3 рӯз мактаб нарафт, бача ма намондам 3 рӯз барава, баъди 3 рӯз гирифтанша дар мактаб. лекин завичи синфҳои поёнӣ гирифт. аҷоибот маълима, бовар кунед, зиндадил, ганда занаки хуб, моментально бачаи ма характер шукуфтагда гудак